салом дӯстон, дар ин ду моҳи наздик мо пурра ба хабарҳои трансферӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Аллакай чанд муомилот ба қайд гирифта шудааст ва имрӯз ҳам мо хабарҳои худро бо муҳри расман оғоз мекунем. Ҳамчунин дар бораи трансферҳои дар ояндаи наздик рӯй медиҳанд охирин хабарҳоро пешниҳоди шумо намоем. Аз шумо чун ҳар вақта лозим аст ба кори мо баҳо диҳед. Ин корро бо подписатсия, лайку комментария кардан мумкин аст. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем кулминатсияи Евроҷумҳур ба хотимаи худ наздик аст. Бозии асосии мавсим моро рақобати шадид байни Ливерпул ва Реал Мадрид интизор аст. Дастаҳо дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд ва моро рақобати ҷолиб интизор мебошад. Оё Салоҳ метавонад қасдияшро аз финали 2018 гирад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Генрих Мхитарян метавонад дастаи худро иваз намояд. Бозингари арманӣ табор танҳо чанд рӯз пеш соҳиби як ҷоизаи дигари аврупоӣ шуд. Ӯ бо Рома дар Лигаи Конференсиё зафар ёфт. Агарчанде бо сабаби ҷароҳати бардоштааш Мхитарян ҳанӯз дар дақиқаи 17-уми бозӣ аз майдон гирифта шуд, аммо ӯ то ба финал расидани Рома хизматҳои бузург кардааст. Ҷоизаи аввали ӯ Лигаи Аврупо буд ки он ҷом зери роҳбарии Маурино дар Манчестер Юнайтед тавонист ҷомро болои сар бардорад. Дастаи нави ӯ метавонад Интери шаҳри Милан шавад. Тибқи чашмои боэътимод дастаи шаҳри Милан аллакай бо пешниҳоди расмии худ ба Рома муроҷиат намуд. Байни дастаҳо аллакай гуфтушунид оғоз шудааст. Шартномаи бозингари арманӣ тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Миланиҳо мехоҳанд Мхитарянро ба ҳайси агенти озод ба дастаашон ҷалб намоянд. Байни Рома ва Интер танҳо чанд миқдор маблағ барои эҳтиром сурат гираду халос. Генрих дар ҳайати дастаи Интер метавонад 2 сол ҳунарнамоӣ кунад. Дар Милан ба ӯ қарордоди 2 сола пешниҳод кардани ҳастанд. дар ин фурсату фосила нимҳиёатгари арманӣ метавонад соҳиби 7 миллион евро шавад, чунки Интер омода аст ба ӯ дар як сол 3,5 миллион евро пардохт кунад. Агар Мхитарян ба Интер гузарад, рӯйхати дастаҳои бузурги ӯ калонтар мешавад. ӯ карьерашро аз шаҳри Ереван шурӯъ карда, пас он дар ҳайати Металлург, баъдан Шахтёр ҳунарнамоӣ кард. Дар футболи калон маъз дастаи украинӣ ӯро ба дигарон шинос намуд. Барои шинохти доираи бештар Дормунд кӯмак кард. Пас он ӯ барои фатҳи қуллаҳои зафар ба Англия омад. Дар Албиони Туманпеш нимҳиёатгар дар сафи Манчестер Юнайтед ва Арсенал бозӣ карда, пас он ба Рома рафт. Акнун як дастаи дигар барои ӯ метавонад Интер шавад. Бисёриҳо мавқеи Генрихро дар ҳайати Интер ба пуррагӣ дарк карда наметавонанд ва ангушти ҳайрат аз он мегазанд ки дар системаи Инзаги ӯ чӣ нақше дошта метавонад. Ба ҳар ҳол ин футболбоз дар ҳар дастае ки бозӣ кард, дар як сатҳе буд ки боварӣ аст, дар Интер ҳам мавқеашро пайдо мекунад. Генрих Мхитарян ҷои худро ёфт ки ин серия А мебошад. Дастаи Астон Вилла барои Стивен Ҷеррард шароити хуб фароҳам меорад. Роҳбария аллакай хариди думро барои мавсими нав анҷом дод. Қаблан дар бораи гузариши Бубакар Камара хабар дода шуд ки футболбози миёнаи майдон аз дастаи Марсел ба ҳайси агенти озод ба Бирмингем омад. Акнун Астон Вилла дар бораи трансфери дуюм ва ин навбат ҳимоятгар хабар медиҳад. Дифогари бразилии дастаи Севилля Диего Карлос Мимба дар Премер-лигаи Англия ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Нархи гузариши ӯ 26 миллионро ташкил медиҳад. Астон Вилла дар марказ як бозингари хеле хуб дорад ки ин Тайрон Минкс мебошад. Ҷеррард барои ӯ як ҳамроҳи дигар ҷустуҷӯ мекард ва онро дар симои Диего Карлос пайдо кард. Гуфта мешавад ки ин охирин хариди бирмингемиён нест. Дар ҳамин равзанаи трансферӣ барои Стивен Ҷеррард чанд бозингари дигар муайё карда мешавад. Мақсади Астон Вилла он аст ки дар мавсими навбатӣ барои мусобиқаҳои аврупоӣ мубориза барад. Имсол зери роҳбарии Ҷеррард аз худ таассуроти нек боқӣ гузошт ва қадами навбатӣ ҷиддӣ хоҳад буд. Премер-лига барои он лигаи беҳтарин дар ҷаҳон аст ки 6 беҳтарин дорад. Тасаввур мекунед ки Манчестер Юнайтед ва Арсенал ба Лигаи Чемпионҳо роҳ наёфтанд. Дар аввали соли 20 фақат ҳамин ду даста дар Англия ба навбат чемпион мешуданд. Акнун Астон Вилла, Ньюкасл, Лестер, Вест Хэм ва Эвертон ҳам даъвои зиёд доранд. Он гоҳ даҳгонаи аввалгӯем ҳам мешавад. умуман ҳамин мусобиқа худаш Суперлига аст. Теми Абраҳам ҳабакнун дар қатори беҳтарин ҳамлагарони марказӣ мавқеъ мегирад. ӯро танҳо лозим аст ки чунин сатҳи баланди бозиро нигоҳ дорад. Дар 40 бозии мавсим Абраҳам дар ҳайати Рома 23 гол зад. ӯ дар мавсими дебюти худ дастдобозони бузург Монтела ва Батистота голи бештар зад. ҳамин аст ки дастаҳои кишвари Англия мехоҳанд ҳарчи зудтар ин ҳамлагаро ба Алмиёни Туманолуд баргардонанд. айни ҳол Манчестер Юнайтед бештар вирди забонҳо мебошад. номи Абраҳам маъз ба ин тим рабт дода мешавад. барои харид кардани Теми
акнун маблағи зиёд талаб хоҳад шуд ва Манчестер дар ин ҷиҳат қудрати бештар дорад. тобистони соли гузашта римиҳо Абраҳамро ба нархи 40 миллион евро хариданд. тавре вақт нишон дод ин хариди беҳуда набуд. акнун агар Рома ҳамлагари ҷавонро ба фурӯш ҳам гузорад, маълум аст ки мехоҳад маблағи зиёд кор кунад. аз ин рӯ гуфта мешавад ки танҳо дар сурати пешниҳоди бештар аз 100 миллион евро римиҳо бо Абраҳам худоҳофизӣ мекунанд. Манчестер Юнайтед мехоҳад ҳамлагари устувор ва барқарор дошта бошад. бо ин роҳ онҳо мавқеи Роналдоро метавонанд беҳтар намоянд ва ҳамлагари португалӣ дар ҷои бозӣ кунад ки писанди худи ӯст. пас аз нокомӣ дар ҷалби Мбаппе, Реал то ҳол ба қарори ниҳоии харидани ҳамлагари нав наомадааст. вариантҳои хеле зиёд гуфта мешаванд. яке аз интихобҳои асосӣ ҳамлагари дастаи Милан Рафаэл Леао ба ҳисоб меравад. бозингари 22 сола дар пойгаи қаҳрамонии серия А нақши муҳимтарин бозид ва дар ниҳояти кор тавонист Миланро қаҳрамон карда худаш беҳтарин бозингари мавсим эътироф гардад. дар Мадрид бовар доранд ки ҳуҷумкунандаи португалӣ метавонад дар Реал ба муддати солҳои тӯлонӣ бозии мустаҳкам ва барқарор нишон диҳад. Леао дар 42 бозии мавсими гузашта 14 гол зада 12 ассист кардааст. бо назардошти ҷавонии Рафаэл Леао натиҷаҳои ӯ хеле хубанд. Реал омодааст ки барои харидани ин футболбоз ба хазинаи расонириҳо 120 миллион евро пардохт кунад. қарордоди кунунии бозингари 22 сола то соли 2024 амал мекунад. Милан нақшаи онро дорад ки Леаоро нигоҳ дорад ва қарордодашро то соли 2026 тамдид созад. тибқи шартномаи нав бозингари португалӣ ба фарқ аз шартномаи кунуниаш маблағи хеле бештарро ба даст хоҳад овард. тамопулии Рафаэл 150 миллион евроро ташкил медиҳад. миланиҳо боварӣ доранд ки Реал Мадрид ин ҷиҳати шартномаро ба маблағи пардохт ҳамроҳ нахоҳанд кард ва ин баҳонаи ҷавоби радди онҳо мешавад. дар рӯзҳои наздик намояндаҳои Милан бо агенти Леао Жорже Мендеш вохӯрда шартномаи нави ӯро мавриди баҳсу таҳлил қарор хоҳанд дод. ба ҳамин тамом бори дорем ки ҳаҷоткории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.